ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон пешкаши шумо мегардонем. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Аскар Мамин бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. гузориши хабарнигорони мо. меҳмони олиқадрро дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ пешвоз гирифтанд. ба ифтихори истиқболи расмии меҳмони олиқадр дар фурудгоҳ парчамҳои Тоҷикистон ва Қазоқистон барафрохта шуда, инчунин қаровули фахрӣ ва оркестри асбобҳои нафасӣ саф ороста буданд. Муҳтарам сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон, батальони қаровули фахрӣ ба муносибати ташрифи расмии шумо ба сарзамини ҷумҳурии Тоҷикистон саф ороста. командири батальони фахрӣ подполковник Ҳофиззода. дар ҳошияи ин сафари расмӣ нахуст мулоқоти сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Аскар Мамин доир шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот маҷмӯи масъалаҳои вобаста ба ҳамкориҳои байниҳукуматии Тоҷикистон ва Қазоқистонро дар соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳ баррасӣ намуданд. доир ба маҷмӯи масъалаҳои ҳамкорӣ дар соҳаҳои энергетика, саноат, кишоварзӣ ва роҳу нақлиёт табодули афкори судманд анҷом дода шуд. дар мулоқоту музокироти ҳайатҳои расмии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Қазоқистон вазъ ва дурнамои ҳамкориҳои байниҳукуматии Тоҷикистон ва Қазоқистон дар соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳ баррасӣ гардид. изҳори боварӣ карда шуд ки сафари нахустини сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва чорабиниҳои вобаста ба он ба рушду тавсеяи муносибатҳои дуҷонибаи байниҳукуматӣ такони ҷиддӣ мебахшад. дар робита ба ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ, роҳҳои афзун намудани ҳаҷми гардиши молу маҳсулот байни Тоҷикистон ва Қазоқистон таъкид гардид ки новобаста аз афзоиши нишондиҳандаҳои савдои хориҷии байнидавлатӣ ҳанӯз ҳам имконоту захираҳои мавҷуда самаранок истифода намегарданд ва нақши комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ бояд дар ин самт фаъол гардонда шавад. ҷонибҳо доир ба иҷрои нақшаи муштараки ҳамкорӣ оид ба афзун намудани ҳаҷми гардиши молу маҳсулот байни Тоҷикистон ва Қазоқистон дар солҳои 2019-2021 ва масъалаҳои вобаста ба рушду тавсеяи ҳамкориҳои байниҳукуматии Тоҷикистону Қазоқистон дар доираи кори комиссияи байниҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ ва шӯрои кории Тоҷикистону Қазоқистон табодули афкор намуданд. таъкид карда шуд ки дар ҳарду давлат барои рушду тавсеяи ҳамкориҳо дар соҳаҳои саноат, обу энергетика, истихроҷ ва коркарди маъданҳои кӯҳӣ, комплекси агросаноатӣ, энергетикаю сӯзишворӣ, нақлиёту коммуникатсия ва фарҳангу маориф имконият ва захираҳои фаровон доранд ки истифодаи самараноки онҳо дар шароити имрӯз ба манфиати дуҷониб хоҳад буд.
ҳар ду ҷониб аз сатҳу сифати ҳамкориҳо дар комплекси сӯзишворию энергетикӣ изҳори қаноатмандӣ намудаву омодагию ҳавасмандии худро ба рушду тавсеяи бештари ҳамкориҳои байниҳукуматӣ дар ин бахш таъкид доштанд. ҷалби сармояи мустақими Қазоқистон ба иқтисодиёти Тоҷикистон, таҳкими равобити мустақими доираи соҳибкорию тиҷоратии ду давлат, эҳёи фаъолияти фонди сармояи мустақими Тоҷикистону Қазоқистон, таъсиси марказҳои тақсимоти яклух барои коркард, нигоҳдорӣ ва интиқоли маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон бо назардошти содирот ба бозорҳои Қазоқистон, бунёди корхонаҳои муштараки коркарди ғалла ва содироти маҳсулоти он ба хориҷи мамлакат дар заминаи корхонаҳои истеҳсоли орд дар Тоҷикистон аз самтҳои афзалиятнок ва ояндадори ҳамкориҳои байниҳукуматии Тоҷикистон ва Қазоқистон арзёбӣ гардид. дар анҷоми мулоқоту музокироти байниҳукуматии Тоҷикистон ва Қазоқистон 7 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид, ки аз ҷумлаи онҳо созишномаи ҳамкорӣ байни ҷамъияти саҳомии Агромаш Холдинг КЗ, корхонаи давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агрозолинг ва ҷамъияти саҳомии ширкати суғуртавию содироти Казах Экспорт ва созишномаи ҳамкорӣ байни Бонки Аврупоии рушд, корхонаи воҳиди давлатии Роҳи Оҳан Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии ширкати суғуртавии содироти Казах Экспорт мебошад. санади дигари имзошуда ҳамкориҳои байни ширкатҳои тиҷоратии Тоҷикистон ва Қазоқистонро дар бахши таъминоти автомашинаҳои истеҳсоли Қазоқистон, маҳсулоти консерва ва тиҷорати маҳсулоти хоҷагии қишлоқ фаро мегиранд. оид ба натиҷаҳои сафари расмии сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарони ҳайатҳои расмии Тоҷикистон ва Қазоқистон Қоҳир Расулзода ва Аскар Мамин нишасти матбуотӣ баргузор намуданд. Уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа, сегодня состоялись важные встречи, которые мы оцениваем как весьма положительные и результативные. В рамках официального визита премьер-министра Республики Казахстан, уважаемого Аскара Узакбаевича, мы рассмотрели процесс реализации договоренностей, достигнутый в ходе официального визита президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, в Республику Казахстан в марте прошлого года. Стоит отметить, что мы придерживаемся заданного курса стратегического партнерства и в дальнейшем продолжим сотрудничество во благо народов двух государств. По объему товарооборота Казахстан находится в числе ведущих торговых партнеров Таджикистана, и ежегодный товарооборот составляет почти $900 миллионов. На встрече нам и были уделено внимание вопросам наращивания объемов взаимной торговли, изучения экспортного потенциала каждой страны и расширения товарной номенклатуры. Немаловажное значение имеет работа межправительственной комиссии по экономическому сотрудничеству, и в этом ключе считаем весьма перспективной реализацию подписанной в ходе межправительственной комиссии дорожной карты по увеличению товарооборота между Таджикистаном и Казахстаном на 2019 и 2022 годы, и мы наметили, что в 2022 году товарооборот будет в пределах $2 миллиардов. Была отмечена важность создания благоприятных условий нашим деловым кругам и обсуждения практических вопросов дальнейшего расширения и углубления контактов бизнес-сообщества. В ходе предстоящих встреч нашими главами государств была поставлена задача по наращиванию экспорта таджикской сельхозпродукции в Казахстан. В этом контексте мы с нашими казахстанскими партнерами обсудили дальнейшие шаги по созданию оптово-распределительных центров в регионах Таджикистана с участием казахстанских инвестиций для переработки, хранения и транспортировки сельхозпродукции с последующим экспортом на рынке Республики Казахстан. Одним из вопросов наших переговоров затрагивала возможности создания в Таджикистане совместных предприятий по переработке продовольственной пшеницы с целью дальнейшей реализации готовой продукции на внутренних рынках и ее экспорта за рубеж. Хотел бы выразить благодарность казахстанской стороне за поддержку в поставках мазута, который используется в социальных целях для обеспечения населения теплом в зимний период, а также преференции для грузоперевозок с использованием всех транспортных артерий Казахстана. Одним из важных направлений нашего сотрудничества является взаимодействие в энергетической сфере. Дальнейшее развитие транспортно-коммуникационных связей является другим немаловажным аспектом двухстороннего сотрудничества. В ходе состоявшихся встреч была констатирована устойчивая позитивная динамика взаимодействия наших стран в культурно-гуманитарной сфере.
На регулярной основе проводятся культурные мероприятия, в том числе Дни культуры. Творческие коллективы двух стран взаимно участвуют в различных мероприятиях, проводимых на территории Таджикистана и Казахстана. Отрадно отметить, что в 2018 году на телеканалах Казахстана были показаны фильмы и творческие произведения таджикских кинематографистов с переводом на казахский язык. Ежегодно на взаимной двухсторонней основе выделяются квоты для обучения в вузах обеих стран граждан Таджикистана и Казахстана. Мы сегодня договорились о том, чтобы увеличить эти квоты. Уважаемые дамы и господа, безусловно, сегодня мы рассмотрели широкий круг вопросов, представляющих взаимный интерес. Выражаем уверенность в том, что совместными усилиями наше двустороннее взаимодействие достигнет новых рубежей. Благодарю за внимание. Теперь я с большим удовольствием хочу предоставить слово премьер-министру Республики Казахстан, уважаемому Аскару Узакбаевичу Мамину. Пожалуйста. Спасибо, уважаемые дамы и господа, уважаемые представители прессы. В первую очередь я хотел поблагодарить уважаемого Кохира Абдрасуловича за традиционное гостеприимство и прекрасную организацию нашего визита. Высоко оцениваем итоги наших переговоров, в ходе которых состоялся обстоятельный обмен мнениями по актуальным вопросам двусторонних отношений. Особое внимание было уделено развитию торгово-экономического сотрудничества. Как уже было отмечено, перед нами стоит задача доведения нашего объема товарооборота до $2 миллиардов. Уже сегодня мы почти миллиард имеем товарооборот, и Казахстан является вторым торговым партнером по объему после России. Но мы договорились, что есть все возможности в краткосрочный период уже стать торговым партнером номер 1 для Таджикистана. И я уверен, что в течение буквально короткого периода времени эта задача может быть решена. Особое внимание мы уделили развитию инвестиционного сотрудничества. Как уже было отмечено уважаемым Кохиром Абдрасуловичем, мы отметили ряд инвестиционных проектов, по которым Казахстан готов инвестировать в Таджикистан в различные сферы экономики. Те, которые уже были названы, это и вопросы, связанные с развитием торгово-логистических центров, холодильников на территории Таджикистана, с тем, чтобы иметь возможность длительно хранить и уже потом осуществлять экспортные поставки на рынок Казахстана и на рынки третьих стран. Другие вопросы и сферы, которые являются перспективными, это промышленная кооперация. Были предложены несколько инвестиционных проектов в этой сфере. Мы уверены, что при поддержке правительства Таджикистана эти вопросы найдут свое развитие. Отдельно рассматривались инвестиционные проекты в сфере агропромышленного комплекса, в частности, создание совместных производств по переработке зерна. Вы знаете, что Казахстан является поставщиком зерна и муки на рынок Таджикистана. И совместная переработка и создание совместных активов с тем, чтобы уже выходить с готовой продукцией на рынки третьих стран, это тоже является одним из важных направлений нашего совместного сотрудничества. Мы благодарны правительству Таджикистана, руководству Таджикистана за поддержку Казахстана на водно-энергетических вопросах и уверены, что эти отношения в этой сфере также будут развиваться так же конструктивно, как и в предыдущие годы. Уважаемый Кохир Абдрасулович уже отметил, что мы имеем огромный потенциал, работает межправительственная комиссия, действительно выработана дорожная карта по развитию торгово-экономического сотрудничества. Мы уверены, что весь тот огромный потенциал, который имеется, необходимо реализовывать, необходимо активно работать, и межправительственная комиссия является инструментом как раз-таки для реализации этой задачи. И мы в рамках наших встреч сегодня поставили несколько вопросов, как и перед делегацией Казахстана, так и были делегации Казахстана поставлены, и мы буквально дали нашим коллегам некоторое количество времени для того, чтобы они сегодня активно и завтра поработали с тем, чтобы уже имели возможность завтра утром нам доложить об итогах этих переговоров. Уверен, что все эти вопросы найдут свое решение. Поэтому мы еще раз высоко оцениваем итоги состоявшей встречи и уверены, что состоявшаяся встреча даст серьезный импульс развитию торгово-экономических связей между нашими странами. Еще раз хочу поблагодарить нашего коллегу, уважаемого Кохира Абдрасуловича. Спасибо.
سروازیر جمهوری قزاقستان اسکر مامین در دوره سفر رسمی خود به جمهوری تاجیکستان با میدان دوستی شهر دوشنبه تشریف آورده در مجمع معماری وحدت ملی و احیای تاجیکستان با پایه مجسمه اسماعیل سامانی با عرض احترام به تاریخ پرغناوت مردم تاجیک گلچین برگذاشت. در این مراسم سروازیر قزاقستان اسکر مامین را معاون سروازیر جمهوری تاجیکستان عظیم ابراهیم و دیگر شخصان رسمی همراهی نمودند. چند لحظه پیش از خدمات مطبوعات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اطلاع دادند که امروز در قصر ملت با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی معرفی لایحه بنیاد 9 مهمانخانه نو در شهر دوشنبه برگزار گردید. ضمن معرفی طرح انشاءاتی بنیادشونده به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که در دوام 2 سال ساختمان 9 مهمانخانه زمانوی با 630 حجره برای قبول بیش از 1000 نفر در یک وقت پیش بینی شده است. یک گروه صاحبکاران با ننگ و ناموس کشور اقدام گرفتند که به خاطر استقبال سزاوار جشن بزرگ ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در دایره سالهای 2019-2021 سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی و به خاطر مساعدت کردن به رشد و پیشرفت شهر دوشنبه مهمانخانه‌های معاصر حاضر زمان را با صفت بلند و طرح ملی در پایتخت جمهوری بنیاد نمایند. همه مهمانخانه‌هایی که لایحه آنها به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان معرفی گردید با در نظر داشت طلبات بین المللی صاحب با درجه 3، 4 و 5 ستاره دار ساخته می‌شوند. مهمانخانه‌های بنیادشونده بلندشانه بوده از حجره‌های استاندارد، لوکس، نیم لوکس و آپارتمان عبارت می‌باشند و با اینفراستراکتور ضروری از قبیل مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی، طربخانه، حوض شینواری، مجلسگاه، مرکزهای ورزشی و دلخوشی، طبی، حمام، تالار سینما و توقفگاه‌های زیرزمینی مجهز می‌باشند. مورد ذکر است که در اساس دستور و هدایت‌های راهنمونساز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و اقدام‌های سازنده رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه طی سال‌های اخیر سیمای پایتخت مملکت شهر دوشنبه به کلی دیگرگون شده در نتیجه زحمت اهلانه و وطندوستانه ساکنان و صاحبکاران با ننگ و ناموس آن و افتخار جشن عیدهای ملی و دولتی از قبیل 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تدبیرهای آبادانی و سازندگی وسعت تازه کسب نموده است. موافق اطلاع مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه تا تجلیل این جشن تاریخی در شهر دوشنبه زیاده از 3500 انشاءات تعییناتی گوناگون ساخته به استفاده داده می شود. بعد شناسایی با طرح لایحه 9 مهمانخانه نو پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان به اقدام شایسته و سزاوار ساکنان پایتخت صاحبکاران وطندوست بهره آبادانی پایتخت کشور بهای بلند داده آنها را به اجرای با صفت کارهای ساختمانی، رعایت طلبات معیارهای ملی، استفاده از صنعت بلند معماری، نقش و نگار ملی در وقت آرایشات داخل و بیرون انشاءات، استفاده از مصالح خوشصفت ساختمانی از قبیل سنگ‌های آرایشی، از حاضر تیار کردن کادرهای بالیاقت خدمترسان، تأسیس گوشه‌های فروش مال و محصولات هنرهای ملی و دیگر کارهای آبادانی هدایت کردند. بنا به تاکید پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با این وسیله ما میتوانیم برای دیگر فرهنگ بلند تمدن‌آفرین ملت ما نعمت‌های مادی و معنوی سرزمین اجدادی را به جهانیان معرفی نماییم. ادامه اخبار. امکانات و امتیازهای حکومت جمهوری تاجیکستان برای بنیاد اینفراستراکتور سیاحی به صاحبکاران شرایط مساعد فعالیت را فراهم آورد. در شهر کانیبادان برای بلند برداشتن سطح خدمترسانی به مهمانان داخلی و خارجی اینفراستراکتور لازمی ساخته برای رشد هنرمندی، حفظ و معرفی یادگاری‌های تاریخی، نوسازی باغ فرهنگی فراغتی، مبلغ‌های بودجه محلی و سرمایه داخلی و خارجی روانه کرده می‌شود. گزارش رضوی رحمان و الیاس باباجان. بنیاد و استفاده مرکزهای فرهنگی و فراغتی مهمانخانه‌ها از امکانیت‌های دسترسی مهمانان داخلی و خارجی به استراحت و فراغت، سیر و تماشا و هم شناسایی با عنعنه‌های مردمی است. هر مهمانی که به تاجیکستان می‌آید، اولا به عنعنه، عرف و عادت از جمله بازار، چایخانه، یادگاری‌های تاریخی، هنرهای ملی توجه می‌کند. در شهر و دیهات کانیبادان در هر دهه و محله عنعنه‌های خاص تاریخی موجود است. بنیاد و احیا شدن مرکزهای فرهنگی، هنرمندی، تاریخی، چایخانه‌ها معرفی‌گری چنین عنعنات ملی است.
бунёд гардидани маркази хизматрасонию фарҳангии баҳор дар шафати шоҳрҳои хуҷанд конибодом маҷмӯаи меҳмонхонаҳои ваҳдат аз тадбирҳои баландбардоштани сифати хизматрасонӣ ба вуҷуд овардани инфраструктури сайёҳист. сохта шудани чунин меҳмонхонаҳои хурд бо иқдоми соҳибкор Самин Собиров бо шароитҳо мавҷудияти намудҳои хизматрасониҳо, алоқаи муосири мобилӣ, технологияи иттилоотӣ, шабакаи интернет, фарогирии мавҷҳои телевизионӣ барои хизмат ба меҳмонони дохилию хориҷӣ бештар дастрасу мақбул аст. дар маркази фарҳангӣ ва чойхонаи Мавҷ пешниҳоди хизматрасонии анъанавӣ, нону қаннодии миллӣ ва муаррифии анъаноти миллӣ ҷорӣ шудааст. конибодом аз шаҳрҳои қадимии тоҷикон буда ин шаҳр аз асри 10 бо ин ном маъруф буд ва роҳи бузурги Абрешим аз ин шаҳри қадимӣ мегузашт. дар шаҳру деҳоти конибодом ёдгориҳои зиёди таърихӣ фарҳангӣ мавҷуд аст. бо мусоидату кафолати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри конибодом барои эҳё, таъмиру тармими ёдгориҳои таърихии сармояи дохилӣ ва хориҷиро ҷалб менамояд. дар асоси барномаи давлатии ҳифзи мероси таърихӣ фарҳангӣ барои солҳои 2012-2020 таъмиру тармим гардидани ёдгории таърихӣ мадрасаи Биби Оим барои муаррифии ин ёдгории таърихӣ фарҳангӣ имконияти навро фароҳам овард. ин яке аз ёдгориҳои таърихи фарҳангӣ ба маркази маърифати ҳунармандӣ табдил дода аз ҳамаи деҳаҳои конибодом намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ ҷамъ оварда муаррифӣ карда мешаванд. яке аз мавзеъҳои асосии муаррифии фарҳангу таърих ин боғи фарҳангию фароғатии шаҳри конибодом бо ёдгориҳои таърихии он аст. боғи фарҳангию фароғатӣ ба навсозӣ ниёз дошта якчанд иншооти он чун кинотеатр, чойхона ва марказҳои истироҳатию маърифатӣ, манораи таърихии шаҳр бояд таъмиру тармим карда шаванд. дар боғ таи якчанд сол иншооти хилофи таъинот, хилофи қоидаҳои меъморию шаҳрсозӣ берабту бенизом сохта шуда қисми ҳудуди боғ нообод аст. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои навсозии боғи фарҳангию фароғатии шаҳри конибодом пешбинӣ намудааст ки маблағҳои лозимӣ равона менамояд. ба ин мавзеи таърихии фарҳангӣ таваҷҷӯҳи мардуми шаҳри конибодом бениҳоят зиёд аст. ҳамчунин таваҷҷӯҳи меҳмононро бениҳоят ҷалб мекунад. умедворем ки ин минтақа ба як макони зебову обод табдил меёбад. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри конибодом нақшаи кулли навсозии боғи фарҳангӣ фароғатиро таҳия намудааст ки нақшачорабиниҳои зиёди сохтмону ободонӣ меъмориро дар бар мегирад ва сохту симои боғ куллан дигаргун ва бояд ба талаботи муосир мутобиқ карда шавад. Навзали Раҳмон, Илёс Бобоҷон, шаҳри Конибодом, Ахбор. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилооти Ахбор. хона ободу сарбаланд бошед.